Салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. Имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи халқи паштун. Обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Паштунҳо халқи эронинажод буда, асосан дар ҷанубу шарқ ва ҷанубу ғарби Афғонистон ва шимолу ғарби Покистон зиндагӣ мекунанд. Паштуҳо бо забони пашту, дарӣ ва урду ҳарф мезананд. Забони пашту ба зергурӯҳи забонҳои шарқи эронии гурӯҳи забонҳои эронӣ дохил мешавад. Шумораи умумии паштуҳо дар тамоми дунё тақрибан 42 миллион нафар буда, аз он ҷумла дар Покистон 28 миллион нафар, дар Афғонистон 13 миллион нафар, дар Аморатҳои Муттаҳидаи Араб 315 000 нафар, дар Эрон 110 000 нафар, дар Британияи Кабир 100 000 нафар, дар Канада 26 000 нафар, дар Ҳиндустон 11 000 нафар, дар Русия 9800 нафар, дар Амрико 7000 нафар ва дар Малайзияу Сингапур 5100 нафар зиндагӣ мекунанд. Паштунҳо мусалмон буда, аксарияташ суннии ҳанафӣ мазҳаб мебошанд. Аҷдодони паштуҳо бухтариёни қадим шуморида мешаванд. Инчунин скифҳо низ таъсири худро расонидаанд. Паштуҳо кодекси шарафи миллии худро бо номи Пуштунвалай доранд ва маънои калимаи пашту аз забони эронии қадима пахтун ё парсвана гирифта шуда, маънояш паҳлавон, боқувват ва инчунин ба маънои қабилаи ҷанговар омадааст. Дар миллати пашту сохтори қабилавӣ дида мешавад. Чӣ хеле ки аз таърих маълум аст, паштуҳо ба Хуросони бузург аз доманакӯҳҳову дарраҳои қаторкӯҳҳои Ҳиндукуш баъди зуҳури муғулон ба ғазна ва тормор гаштани он меоянд. Яъне мардуми таҳҷоии тоҷикон дар Хуросон аз тарафи муғулҳо тормор ва аксарияташ қир шуда буд ва аз ин фурсат истифода бурда, паштуҳо омада қисме аз заминҳои тоҷиконро соҳиб мешаванд. Дар вақти ҷанг байни империяи Бобур бо сафориён дар асри 16-17 паштуҳо аз фурсат истифода бурда хонигариҳои афғонии худро ташкил мекунанд. Соли 1747 шахсе бо номи Аҳмадшоҳи Дуранӣ аз қабилаи Абдалӣ ҳамаи қабилаҳои афғониро муттаҳид карда империяи Дураниро месозад, ки заминҳои тамоми Афғонистон ва Покистони имрӯза, шимоли Эрон ва шимоли Ҳиндустонро иҳота карда буд ва ин давлат то соли 1823 вуҷуд дошт. Калимаи афғон ин синоним, яъне ҳаммаънои калимаи паштун аст ва давлати Афғонистони имрӯза ба номи ҳаммаънои калимаи паштун гузошта шудааст. Яъне аксарияти паштунҳо Афғонистонро давлати миллии худ мешуморанд. Ҳолон ки дар Афғонистон шумораи зиёди тоҷикон, зиёда аз 10 миллион нафар ва инчунин дигар миллатҳо низ зиндагӣ мекунанд ва дар Афғонистон ҳукумат ҳоло дар дасти асосан паштунҳо аст. Аммо дар гузашта аз давраи империяи Сосониён ин минтақаҳоро аввалан Хуросон ва баъдан бо иловаи Муварроуннаҳр ва Хоразм Хуросони бузург меномиданд, ки ватани тоҷикон шуморида мешавад. Тоҷикони Афғонистон имрӯзҳо аз тарафи паштуҳо ба паштунизатсия дучор мешаванд. Ин яъне зери таъсири маданият ва забони пашту забону маданияти худро гум мекунанд. Вале ҳоло ҳам кам нестанд тоҷикони афғонистоние, ки мо тоҷиконем гуфта худшиносии миллияшонро гум накардаанд. Дар Афғонистон ду миллати сершумор, ин пашту ва тоҷик, муҳорибаро барои ба даст овардани ҳокимият бурда истодаанд. Ба паштунҳои Афғонистон давлат ва ҷамъияти паштунҳои Покистон кӯмаки бузурге мекунад. Ба тоҷикони Афғонистон бошад касе кӯмак намекунад. Онҳо худашон барои ҳокимият мубориза мебаранд. Ман фикр мекунам, ки паштунҳо ва тоҷикон, ки ҳарду як нажод, яъне эронинажоданд, бояд ҷангу мубориза набаранд. Бо роҳи сулҳ ва бе ҷанг масъалаҳоро ҳал кунанд. Чунки агар объективӣ назар кунем, халқҳои эронинажод фақат бо ҳамдигар дар ҳолати ҷанг ҳастанд. Масалан, тоҷику пашту дар Афғонистон, балуҷу пашту дар Афғонистон ва Покистон ва ғайра. Душманони эронинажодҳо маҳз ҳаминро мехоҳанд, яъне парокандагӣ ва нобудшавии моро. Бигзор ҳамеша сулҳ бошад байни халқҳои эронинажод ва бародарони пашту саломатӣ ва сарбаландиро хоҳонем. Бо ҳамин навор ба охир мерасад. Фикри худро оиди ин мавзӯъ дар комментарӣ нависед, обуна шавед ва лайк монед. Хайр дар амони худо бошед.